дар замони муосир пешрафти иқтисодии ҳар як кишвар аз сатҳи фаъолият ва дараҷаи тарбияи кадрҳо дар мактаби олӣ вобастагии зиёд дорад. бо дар назар дошти ин, ҳукумати тоҷикистон ба рушди муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ диққати ҳамаҷониба дода, барои ворид кардан ба фазои ягонаи таҳсилот ва ҷорӣ намудани меъёрҳои байналмилалии таҳсилот тамоми имкониятҳои худро истифода менамояд. донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон муассисаи таълимии олии раванди иқтисод дар ҷумҳурӣ маҳсуб ёфта, таълим ва такмили ихтисоси мутахассисонро дар асоси низоми бисёрзинагии таҳсилот барои соҳаҳои самти иқтисод, идоракунӣ ва инчунин тайёр кардани кадрҳои илмӣ омӯзгорӣ ба уҳда дорад. имрӯза дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон бо мақсади таъмин кардани эҳтиёҷоти воқеии соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ мутахассисони соҳибкасб тайёр карда мешаванд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси таҷрибаи пешқадами ҷаҳонӣ низоми нави таълимӣ, яъне низоми кредитиро дастгирӣ ва татбиқ намуд. донишҷӯён низ аз таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳаи маориф сипосгузор буда, пайи омӯзиши илмҳои замонавӣ ва технологияи навтарин мебошанд. низоми нави таҳсилот ба донишҷӯ имкониятҳои зиёдро фароҳам меорад. аз ҷумла донишҷӯ бештар худаш аз интернет ва китобхонаи электронӣ истифода намуда, ба дониши ҳақиқии худ боварӣ ҳосил менамояд. тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз раванди таълим дар тамоми ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ баро монда шудааст. алал хусус донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон низ имрӯз аз он барномаву қонуну стратегияҳое ки дар соҳаи маориф қабул карда шудааст, вобаста ба ин фаъолиятҳоро баро мондааст. дар соҳаҳои зиёди иқтисоди миллӣ, яъне ки мутахассисон имрӯз омода карда равона карда шуданд, ки имрӯз бо муваффақият онҳо дар фаъолияти, яъне ки дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат, алалхусус дар соҳаҳои бонкӣ, дар соҳаҳои гумрук, дар соҳаҳои иқтисоду муҳосибот, андоз ва ғайра фаъолияти пурсамари худро идома медиҳанд. раванди таълим дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон тибқи яъне ки технологияҳою техникаи муосир ба роҳ монда шудааст ва яке аз аввалинҳо дар ҷумҳурӣ аз оғози соли 2006 раванди таҳсилоти кредитӣ тибқи яъне ки протсесси балон сурат мегирад дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон. яке аз аввалинҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон яъне ки раванди таҳсилоти кредитиро маҳз донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон аз соли 2006 роҳандозӣ намудааст ва имрӯз тамоми ихтисосҳо тибқи ҳамин раванд таълим мегиранд, ки беҳтарин раванд аст ва мувофиқи он имрӯз мо мутахассис тайёр мекунем. яъне ки ҳиссаи саҳми донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар иқтисоди миллӣ, дар яъне ки омода намудани ихтисосмандон хело ҳам баланд аст ва то имрӯз ҳайати омӯзгорон ва профессорони донишгоҳ ҳаракат мекунанд, ки боз ҳам барои ватани азиз мутахассисони баланд ихтисос ва соҳибкасбро аз рӯи он талаботе ки имрӯз ҳамчун раванди иқтисоди рақамӣ пешниҳод карда шудааст, омода карда ба бозори меҳнат равона намоянд. дар доираи дастгирҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва устодони донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон пеш аз ҳама ба омода намудани кадрҳои баландихтисоси дорои донишу малакаи муосири сатҳи байналмилалӣ аҳамияти зарурӣ медиҳанд. дар донишгоҳи мазкур ба татбиқи технологияи муосири иттилоотӣ барои баландбардоштани самаранокии раванди таълим диққати махсус равона карда шудааст, ки бо истифода аз шароитҳои беҳтарин донишҷӯён метавонанд барои баландбардоштани савияи дониши худ самаранок истифода намоянд. дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон заминаи муосир ва мукаммали моддию техникӣ фароҳам оварда шудааст. мувофиқи маълумоти масъулин дар донишгоҳ 8 синфхонаи компютерӣ, 3 озмӯшгоҳи таълимӣ, китобхонаи илмӣ, 627 компютер, 102 тахтаи электронӣ, синфхонаҳои мултимедӣ, силсилаи синфхонаҳои лингафонӣ ва шумораи зиёди воситаҳои техникии муосир барои раванди таълим фароҳам буда, омӯзгорони бо таҷриба ҷалб карда шудаанд. дар ҳақиқат истифодаи иқтисоди рақамӣ дар таҳсилот ин амри воқеист ва инро имрӯз мо ҳаракат намуда истодаем, ки дар таҳсил, дар ҷараёни таҳсил истифода барем. ин аст, ки дар донишгоҳ ду барномаҳои муосир амал менамоянд, ки алфа экспресс ва модул ҳастанд. мувофиқи онҳо тамоми раванди
ба қайдгирии донишҷӯён, яъне ки гирифтани баллҳои ҳар ҳафтаина, имтиҳонҳо, давомот, ҳамчунин тибқи журнали электронӣ баром монда шудааст ки ин хело ҳам як гӯем ки ҷараёни хуб аст ва омӯзгорони мо ки аксаран ҷавон ҳастанд, онҳо аз курсҳои алоҳидаи омӯзишӣ гузашта имрӯз бо муваффақият, яъне ки ҷараёни худи истифодаи техникаву технологияҳои навро дар яъне ки ҷараёни таълим хуб истифода бурда истоданд. Ва ногуфта намонад ки устодони донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон, омӯзгорони донишгоҳ имрӯз на танҳо дар донишгоҳи худамон, дар донишгоҳи дигар низ ба воситаи тренингҳо, ба воситаи гузарондани дарсҳо ҳамин амалишавии низоми навро таълим медиҳанд ва ёрии амалии худро барои ҷараёни бо техникаву технологияи нав истифода бурдани ҷараёни таълимро мерасонанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалраҳмон дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 декабри соли 2024 ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт пешниҳод намуданд ки солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. омӯзгорони донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ин иқдоми пешвои миллатро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд. ба андешаи онҳо рақамикунонии иқтисодиёт имкон медиҳад ки модели муосир рушди иқтисодӣ таҳияву татбиқ ва сармояи байналмилалӣ ҷалб карда шавад, истеҳсоли мавҷуда тағйир ва истеҳсолоти инноватсионӣ ба вуҷуд ояд. ҳамзамон ба ин васила бозори дохилӣ таъмин ва содирот афзоиш ёбад. яке аз самтҳои муҳими рақамикунонии иқтисодиёт ин гузариш ба пардохтҳои ғайринақдӣ мебошад. таҷрибаи давлатҳои пешрафта нишон медиҳад ки гузариш ба низоми ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ яке аз омилҳои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ ва низоми молиявии мамлакат ба ҳисоб меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчун кишвари рӯ ба тараққӣ баъд аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ сол аз сол барои пешбурди соҳаи иқтисоди миллӣ барномаҳои муҳимро қабул ва татбиқ намуд. яке аз чунин барномаҳои муҳим ки дар аксари лоиҳаҳои стратегӣ омадааст, ин зина ба зина гузариш ба пардохти ғайринақдӣ мебошад. дар ин замина донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон фаъолияти худро ба роҳ монда хизматрасониҳои музнок тавассути низоми ғайринақдӣ пардохт карда мешавад. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тақвият додани ҳисоббарваркуниҳои ғайринақдӣ хело ҳам яъне ки амри воқеист ва имрӯз бояд мо ба ҷаҳони муосир роҳ оварда он муқаддасоте ки мавҷуд аст дар давлатҳои пешрафтаи дунё дар худ низ ҷорӣ намоем ва ин аст ки дар паёми худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалраҳмон тақвият додани ҳисоббарварии ғайринақдиро ва то ба ҳадди то 80% бурдани тамоми саҳми ҳиссаи гуфтем ҳисоббарварии ғайринақдиро дар тамоми ҳисоббарваргариҳо қайд намуданд ва ин дар навбати худ аз ҳар як аъзои ҷамъият як масъулияти алоҳидаро талаб менамад ва алалхусус аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ки онҷо соҳибкасбони соҳаи бонкӣ таълим дода мешавад. алалхусус дар донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон аз соли 2008 кафедраи алоҳидаи фаъолияти бонкӣ амал менамояд ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуд. алалхусус факултети умури бонкӣ низ дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2008 кушода шуд. яке аввалинҳо дар гуфтем ки миқёси ҷумҳурӣ ва то ҳамин рӯз теъдоди зиёди соҳибкасбони соҳа омода карда шуданд ва дар банкҳои муқтадири Тоҷикистон фаъолият мекунанд. баъзан аз онҳо дар банки ҷаҳонӣ низ фаъолият мекунанд. хатмкунандагони мо 2 нафар аз онҳо яке дар намояндагии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад, дигаре дар аллакай хориҷа фаъолият мекунанд ҳамчун корманди банки ҷаҳонӣ. яъне ки бо омода намудани мутахассисони соҳибкасб мо метавонем ки нақши худро дар ин раванд гузорем ва алалхусус дар анамон баромаду дар он гузарондани ҳар гуна дарсҳо дар ассотсиатсияи банкҳои Тоҷикистон, дар ассотсиатсияи корхонаҳои суғуртаи Тоҷикистон ва дар телевизионҳо баромад намудани омӯзгорони донишгоҳи давлати Тоҷикистон метавонад тақвият барои тақвият додани масъала саҳмгузор бошанд. алалхусус имрӯз барои ҳар як аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд мо кори фаҳмондадиҳиро ба роҳ монем ки
моҳияти амалиёти ғайринақдӣ чӣ гуна аст. аввалаш ин истифодаи технологияи навин, аввалаш ин осонии ҳисоббаркунӣ. шумо дар хона истода масалан маблағи барқ бошад, маблағи хизматрасонии коммуналӣ бошад ва ғайраро сари вақт тез баро мебонед, хариди тариқи тиҷорати электронӣ ва ғайраҳо казо. яъне ки бисёр аз ҷиҳати технологӣ масъалаи хуб аст. ба ғайр аз ин барои манфиати иқтисоди миллӣ низ тақвият додани ҳисоббаркунии ғайринақдӣ хеле ҳам нақши муҳимро мебозад. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои бои иқтисоди сабз дар соҳаи энергетика, кишоварзӣ ва истеҳсоли маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад. иқтисоди сабз яке аз самтҳои муосири илми иқтисод мебошад ки солҳои охир таваҷҷӯҳ ба он беш аз пеш меафзояд. дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар ин масъала синфхонаи махсуси таълимӣ таъсис дода шуда ба донишҷӯён доир ба низоми энергияи сабз, долонҳои сабз, сайёҳии сабз, саноати сабз, такрористеҳсолнамоии кишоварзӣ ва ғайра дарс омӯзонида мешавад. дар павми имсолаи худ сарвари маҳбуби миллат солҳои 2025 соли 2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. боиси тазаккур аст ки дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон пас аз ироаи ин паём тадбирҳо, нақша, барномаҳои махсус роҳандозӣ карда шуда истодааст ки дар самти татбиқи ин ҳадафи олии ҳукумати кишвар мо низ ҳиссаи худро гузоштан мехоҳем. аз ҷумла бояд зикр намуд ки дар донишгоҳи давлати тиҷорати тоҷикистон бахусус барои таъмин намудани бозори меҳнат бо кадрҳои воқеан муосири ки дар бозор рақобаттавон шуда метавонанд таваҷҷӯҳ бевоситаи раёсати донишгоҳ ба самти иқтисод, самти тиҷорат, самти молиёт ва дар ин замина рақамикунонии фаъолияти мутахассисон ба роҳ монда шуда истода аст. ин донишгоҳ яке аз донишгоҳе ҳаст ки дар самти татбиқи инноватсия дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар яке аз пешоҳангтарин донишгоҳ ба ҳисоб меравад. ҳадафи асосии мо чи аст? тоҷикистон сарзаминест ки пурра сабз гардонидани фаъолияти иқтисодиёт мумкин аст. аз чӣ хотир? аз он хотир ки бибинед ки иқтисоди сабз худаш истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ ва беҳдошти саломатии инсон. яъне ки асри 21 асри яке аз ҳадафаш асри иттилоот бошад, татбиқи иттилоот, татбиқи технология бошад. дигар ҳадафаш беҳдошти саломатии инсон аст. яъне мо бояд ки дар самти амнияти озуқаворӣ ва самти гӯем ки таъмини солимии ҷомеа яъне ки бисёр диққат карда бошем. дар баробари гузаштани дарсҳои назариявӣ донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар озмоишгоҳҳо барои сайқал додани фаъолияти амалӣ кор мебаранд. ҳамчунин дар самти таҳияву муаррифии лоиҳаҳои тахассусӣ ва тарғиби дастовардҳои шоистаи донишҷӯён дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон чандин марказу синфхонаҳои омӯзишӣ ва дигар марказҳои сайқали маҳорати касбӣ ва дастгирии иқдоми донишҷӯён ташкил карда шудааст ки барои гузарондани машғулиятҳо ва корҳои мустақилонаи донишҷӯён мусоидат мекунанд. дар донишгоҳ якчанд сол аст ки бонки таълимӣ фаъолият дорад. айни ҳол бонки таълимӣ ба парки технологӣ табдил гардида кори бонкҳои ҷумҳурӣ дар амал омӯзонида мешавад. озмоишгоҳи экспертизаи молҳо яке аз озмоишгоҳҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ки он бо техникаву таҷҳизоти навтарин муҷаҳҳаз мебошад. ин иқдом ба донишҷӯён имконият фароҳам меорад ки донишҳои назариявии худро дар амал татбиқ намоянд. дар шароити имрӯзаи ҷаҳонишавӣ комёбию дастовардҳои ин ё он муассисаи таълимӣ дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот ин мавҷуд будани заминаи моддию техникии муосир мебошад. омода кардани кадрҳои илмӣ ва илмии педагогӣ яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти донишгоҳ ба ҳисоб рафта тавассути зинаҳои магистратура, докторантура аз рӯи ихтисос, PhD аспирантура унвонҷӯ амалӣ карда мешавад. ҳамчунин дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ду шӯраи диссертатсионӣ амал мекунанд ки фаъолияти назаррас доранд. раёсати донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ҷиҳати омода намудани олимон, муҳаққиқони ҷавон нақша чорабиниҳоро роҳандозӣ намудааст. мо бояд қайд намоем ки дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ду шӯрои диссертатсионӣ фаъолият менамояд ки
یکی با قرار کمیسیون عالی اتستاسیونی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، دیگر شورای مشترک تاجیکستان و فدراسیون روسیه است. همه ساله ده ها ختم کنندگان دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان در نزد هیئت بزرگی پروفسوران و عالمان دانشگاه همچون عنوانجو، همچون محقق، موضوعهایی که امروز بازاری استعمالی ما تقاضا دارد، طلب دارد، آن سمت‌های علمی تحقیقاتی که امروز امکانیت‌های اقتصادی و انرژتیکی و صنعتی جمهوری تاجیکستان با اینها نیاز اولین درجه دارد انتخاب نموده در این سمت کارهای علمی خود را، تحقیقات‌های علمی خود را پیش میبرند، دفاع میکنند، محاکمه میکنند برای دفاع نمودن جوانان، عالمان جوان، دانشجویان. همه گونه شرایط ها و امکانیت ها در دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان امروز فراهم آورده شده است. ژورنال هایی که با قرار کمیسیون عالی اتستاسیونی مقاله های آنها را نشر می نماید، دسترسی به کتابخانه الکترونی، یعنی که در همکاری با وزارت و اداره های دخلدار دسترس نمودن اطلاعات، نشان دهنده ها، اشتراک در کنفرانسی های داخلی دانشگاهی، جمهوریوی، بین المللی، تبادل تجربه آموزگاران، گذشتن از کورس های تکمیلی اختصاصی داخلی دانشگاهی و بین المللی و نفرانی که در خارج کشور در کورس های کوتاه مدتی بین المللی می روند یا اینکه در طبق این یا آن لایحه می روند، بازگشته آمده تشکیل نمودن سمینارها با آموزگاران جوان، با عنوانجویان، با ماگسترانتان، این خود یک تجربه مکمل عملی می دهد برای تشکل یافتن هیئت آموزگاران جوان. گسترش رابطه‌های بین‌المللی سمت افزایندگی رشد استراتژی دانشگاه به حساب می‌رود. رئیست دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان جهت بالا برداشتن صفت تحصیلات و آموختن تجربه پیشقدم با دانشگاه‌های فدراسیون روسیه، جمهوری قزاقستان، جمهوری مردمی چین، شتات‌های متحده آمریکا، ایتالیا، اسپانیا، ترکیه و دیگر دولت‌ها شرطنامه‌های همکاری دارند. در 10 سال‌های اخیر پیوسته ما با لایحه‌هایی که به‌واسطه در سمت رابطه‌های بین‌المللی با دانشگاه‌ها عملی کرده میشد، در این سمت فعالیتمون پرزور عملی میکنیم و عین زمان تقریبا با 8 لایحه بین‌المللی که امروز برای تبادل اکادمی و اینچنین برای تبادل اکادمی هم دانشجویان هم آموزگاران روانه کرده شده است. پیوسته کارهامون رو به انجام میرسونیم و تقریبا 60 شرطنامه همکاری با دولت‌های اروپا، آمریکا، اتحاد دولت‌های مستقل و اینچنین در سمت مناسبت‌ها با دولت‌های چین و کره نیز خیلی رواج یافتند که این از آن گواهی می‌دهد که سال 2024 28 نفر آموزگاران دانشگاه دولتی تاجیکستان در دوره این گونه همکاری‌ها با دانشگاه‌های خارجی سفر کرده، تبادل اکادمی انجام دادند و این نیز برای ذهنیت استادان و برای تعلیم تدریس در دانشگاه زمینه خوب برای میموند. لایحه‌ای که بیشتر ما در این لایحه‌های خیلی موفق دانشگاهیمون لایحه اراسموس پلوس است که 10 ساله باز در این سمت فعالیت داریم و در این لایحه هر سال دانشجویان به دانشگاه دولت‌های اروپا که به‌واسطه در زمینه بورسه اروپایی پرداخت کرده می شود، دانشجویان و آموزگاران ما در این لایحه اشتراک میکنند و عین زمان هم تقریبا 3 نفر آموزگاران دانشگاه دولتی تاجیکستان امروز هم در دولت آلمان و اسپانیا در اشتراک در دوره این برنامه اشتراک دارند و ما امین هستیم که بعد از بازگشت آنها حتما درس‌های تعلیمی خود را در زمینه تجربه بعد از آورده اروپایی به دانشجویان پیشنهاد میکنند. دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان همچون مؤسسه تحصیلات عالی کسبی با مقصد عملی نمودن سیاست دولتی در ساحه‌های معارف و آماده نمودن متخصصان بنا اختصاص برای ساحه‌های گوناگون اقتصاد مملکت سهمی باسزا گذاشته، دائما در جستجو و تطبیق شکل و اصول‌های ثمرانه که بالا برداشتن صفت تحصیلات و تکمیل جریان تعلیم میباشد.
آموزگاران دانشجویان دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان تمام کامیابی و دستاوردها و زینه به زینه بالا رفتن سطح و صفت تعلیم را از شرافت صاحب اصالحی مملکت و غمخوارهای پیوسته اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالرحمن که معارف را سوهه افضلانک اعلان نمودند ارزیابی میکنند.